вазири корҳои дохилии Туркия ба наҷотдиҳандагони тоҷик изҳори сипос кард. Сулаймон Сойлу, вазири умурии дохилии Туркия, рӯзи 11 феврал аз шаҳри Қаҳрамонмаръаш, ки аз заминларза осеб дидааст, дидан кард. дар ҷараёни сафари корӣ ӯ аз маконе дидан кард, ки дар он наҷотдиҳандагони Кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон кор мекунанд. вазир ба отряди Тоҷикистон барои меҳнати фидокоронаашон барои наҷот додани ҳаёти одамони аз зилзила зарардида миннатдорӣ баён кард. Сулаймон Сойлу ҳамчунин ба ҳукумат ва мардуми Тоҷикистон барои кӯмак ва пуштибонӣ дар чунин лаҳзаи барои мардуми Туркия душвор изҳори сипос кард. Her aileden bir kişi kalsın diyorlar. Kalabalık yapmayın, çalışamıyoruz.